ҳама салом алейкум бардоро, хуш омадем ба канали Есим Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. Дар сари ма як иқдом буд ки ман мехостум ира амалӣ бигардонам, лекин имконият надоштам, яъне ки барои ин корро кардан сарпараст набуд. Ин чӣ иқдом ай? Ин подписчикода сум тақсим кардан. Мести фикр мекунед чӣ барои чӣ дар корай? Бале бардоро, ин ягон розыгриш нестай, шумо ягон билет намехарин, конкурс нестай. Просто ҳар ҳафта ба миқдори 5000 рубл ман дар байни подписчикот тақсим мекунам. Ҳар рӯзи душанбе. Аллакай имрӯз чоршанбе, мо аз аввали ҳафта оғоз накардем, лекин ба хотире ки ман одам ёфтам ки ҳамин корро спонсировать кунам, уже рӯз душанбе тақсим мешава 5000 байни 3 нафар подписчикда. Чӣ кор кардан дар корае ки соҳиби ин кор шавед? Одамое ки дар канали ма подписатсан, комментария менависонанд, лайк мемонанд, рандомно через сайти рандомайзер интихоб мекунем аз байни подписчикот 3 нафара ва 5000 рубла тақсим мекунем байни 3 нафар одамда. Тамоми ин кор худи процесс мегзарад, яъне ки ҳолати гузаштани худи ҳамин одаморо мо чӣ хеле интихоб мекунем, ки бурд мекунам. Масалан дар бораи ҳамаша хабарҳо шумо дар Telegram канал метавонед дастрас кунед. Ссилкаи Telegram канал дар ҳамаи видео якм комментарияда бародаро закрепи чидагӣ метавонед бидроен. Рӯзи душанбе нем душанбе меомадагӣ мо аллакай 3 нафара интихоб мекунем, 5000 тақсим мекунем. Бале бардори 5000 рубл ака суми нест ки шумо ягон мошин бихарен. Просто аз души шумо мар дастгирӣ мекунед. Ман хостум ки шумо да каме боша ҳам приятный кунам, ё ин ки ҷолиб кунам. Чӣ хеле ки мефаҳмехтон. Алло. Алло. ана акнун ҷои муҳимаш ки кияе ки дар ин иқдоми ма сарпарастӣ мекунад, то ки ман ин корро амалӣ карда бутонам. ин як бародаре ки ман каналаша реклама кардагӣ будам бародаро пеш, шумо ҳам медонед ва чандин бор суроғ кардагӣ будем. ин канали Салом Дӯстон. як порчаи видеоша мемонам ҳозир. замин чӣ тавре ки ба мо маълум аст, ин ягона сайёрае аст ки организми зинда дар болои ӯ зиндагӣ мекунад. чаро? бо кадом хусусиятҳои хоси худ сайёраи мо аз дигар сайёраҳо фарқ мекунад? ҷавоби ин савол дар гузаштаҳои дур пинҳон аст. барои дарёфти ҷавобҳо мо бояд ба гузашта баргардем. уже даётон мезана кадом каналае. ва бародарое ки мепурсен дар Telegram-ам ки бародар дига видео накардестай, дига коруборош, ин одам видео кардестай, леки бародаро видеоҳош дар закрити Telegram канале аз ин суб аст. яъне ки шумо имконият дорен ки видеоҳои ин бародара бе реклама тамошо кунен дар Telegram закритияй. дига одамо нест, фақат одамое ки дар уҷа обунаан ҳамунан. лекин обуна шиданаш бародар тавассути Telegram ботай. бот шама дар якм комментарияи ҳамин видео закрепит мекунам ва дар болои экран нишон дошта дагия ки чӣ гуна шумо ба ин бот метавонед пайваст шавен. но адно нодора. ба хотири оне ки Telegram каналаш закритияй, Telegram канал платнияй ва пулуш пули калон нестай бародаро. 6.5 рубл дар як рӯз мешава, яъне ки 200 рубл дар як моҳ. моҳона расчёт мекунӣ 200 рубл ва видеоҳоша бе реклама бе ҳичи тамошо мекунӣ ва дар давоми агар ки нафори дакта моҳи дига аплатит намекунӣ, мебрората просто ай канал автоматически меброи. бо агар ки аплатит кардӣ бо медрои. мақсад ман хиёл мекунам ки 200 рубл суми калон нестай дар як моҳ, рӯзаш 6.5 рубл мешава. лекин ин коре ҳастай ки одамоиде ки мухлиси ин бародар будан суроғ мекардан. мақсади бозоре бародаро. касиде ки маъқулай товар мехараш, касиде ки маъқул нест мегзараш. касиде маъқулай бародар каналаш ва видеоҳош марҳамат бидроен обуна шавен. ва акун оғоз мекунем видеора. видеои имрӯзаи мо аз рубрикаи хабарҳои Паданалатский. хабарҳои Паданалатский. яъне ки бародаро рубрикаи хабарҳои Паданалатский касе ки агар ки ёдаш баромада боша, рубрикаи SM News нест, дар иҷа хабарҳои муҳим нест. дар иҷа по сути бигем хабар нест, дар иҷа видеоҳои ҳастанд ки метавонанд ки 100 сол пеш ҳам гузаштагӣ бошанд. ба мақсади хабараш мо ин видеоро абзор намекунем, ба мақсади Паданалатский буданаш абзор мекунем, баро ки названияи рубрика маълум ку хабарҳои чӣ Паданалатский. фикр кунем бародаро, дар иҷа кадомаш зур мехонад? иш ё ин ки иш? Да, сосед. Сосед, привет. Привет. Слушай, ты, конечно, извини меня, что я там тебя отвлекаю от такого
сугубо личного, серьезного дела, сосед, у меня дети спят уже, понимаешь, сосед? Я могу, сосед, я могу тебя попросить потише заниматься любовью там за стеной, а, сосед? Че, очень громко, да? Очень громко. Я просто уже третий день в командировке. خیر کرده این بردار کسی که نفهمید یعنی که همسایه زنگ میزنه در همسایه دیگریش میگه که شما میتونین که همین کارو برای که مقصد میکنین همین را پستر کنین برای که کودکو خوان و همسایه‌اش میگه که بلندی بده ها آواز مقصد همسایه‌اش آوازش کراوات جیغ بیغ شنویدی استیان میگه آواز بلندی بده میگه ها خیلی بلنده معلوم میشه که او همسایه‌اش سه روزایی که در командировка بوده در خونش نیست خیر کرده نه اوس شخه Да, конечно. В общем, агар ки хит кардагӣ бошем бародаро, марҳамат тагда Парвоз Авиа ин ширкат ба шумо имконият метаҳад ки билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон бо нархи хеле ҳам дастрас ба даст биёрен ва бо ба ғайр аз ин доранд услугаи гузаштан ба сарҳад. Лекин аз дигар ширкатҳо фарқияти ин бародаро дар он аст ки ино на танҳо ба мошини майда ҳамчунин кӯмак мекунанд ба самолёт гузаштани граница. Ин бародаро метавонанд ба шумо бибинанд ситуатсияро ва тавсия бутанд чӣ гуна ва доранд махсус роҳҳое ки тавассути хошим кору борои худшонае ки метавонанд بگذرونن. معلومات بیشتر با رقم‌های بالای ویدیو بوده بگیرین. Муртам Кышнагида. Самое крутое — это то, что мой первый гражданский муж продал свою машину Mercedes, чтобы я сняла клип «Были танцы», потому что у меня было $100 в кармане. Потом я от него ушла, потому что нафига мне парень без Mercedes. تصور کردین که چقدر بی‌رحمند دخترها بعضیش یعنی که ماشینش فروخته که این کلیپش استیمات کنه وقتی که بچه به ماشین مونده جدا شده برای که ماشین نداره. بله برادرها ای خیختون فهمیده من شرط است جای کامنتی رو کردن ای یک آدم یک فریکی هست که خیلی ویدیو بسیار داره اگر که جالب باشه در شما در کامنتاری بنویسین ما یک рубрикаи дигари хабарҳои паданскира погиза дар бораи видеои ҳамин мегзаронем бародаро баъд пурра дар уҷа дар бораш гап мезанем ки пад кияй видеои рубрикаи биографически дар бораи пад гап занем хар кияй бинависен дар комментария ҳамаи видеои ман мувофиқи ҷӯлани шумо аст лекин ёдама як кор кӯмак мекунам ширкати шифофармо массаж фитобочка ҳиҷома бепул мекунанша ва доруҳои гиёҳӣ доранд барои асаб лоғар шудан фарбе шудан простатит ва ин одаме ки шуф мекунад идам ягон дору меёбанд 100%. Диққат бошен гӯш кунед лайку подписаться Да, конечно. подписаться ин натиҷаи пайравои Рамзия Ортиқова бо чунин муло хеле шогирд тайёр мекунем.
бале ма мефаҳмам баъзе бардора мегӯям братани чӣ намуд видео чунин рубрикае бардора хабарҳои падалатские номаш маълуме агар ягон одамои тоқат карда натонанд чунин видеора лучи бигзаронед дигар рубрикаҳоро дар дигар рӯзо тамошо кунед. Канали ма дар бисёр рубрикаҳо ҳаст: новостной, криминалӣ, политикаи ҷаҳонӣ ва хабарҳои падалатские. Дар байни ин хеле темаҳо ин хеле рубрика чӣ хел ҷо шуда мегӯед шумо? Ну дар кори бардора ҳама вақт ҷиддӣ гаштан монда мекунад саби одама. Да, конечно. ҳамин давраҳои пулчаспонӣ дар ту ёд кида ёд дошта ҳастед? Касе дар ёд дошта боша аяму хотир синни солша фаҳмида мешавад дар комментария бинависед. Лекин зуд часпондесем туф када шабидеса шаҳ пишиданаш пишаймон шудаге. Ҳамия ҷура менга ки пишти арӯс монда занг намезанӣ пада мембри арӯс гуруд намекунем мо гуруд шуд мекунем ма мегуфи вақти мумни бикас гуруд шу мекунад ма то мурдан ма баъд кира ҳадеуна читер нахола гули равхали буй арӯсан хубае ки бояш усу метади вай мега ки агар ки набошад мурдоатон дар бера мемонад. چی برای چی خیل با چی مقصد نیچه نفهمیدم. أعوذ بالله أعوذ بالله أعوذ بالله أعوذ بالله اللهم إنا نبرأ إليك منه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. We made it all the way up here to Jabal al-Nur where the Prophet ﷺ received the revelation from Jibreel alayhi salam. And we come and witness something like this where people are innovating and making something out of their own pocket to get closer to Allah. When Allah subhanahu wa ta'ala sent his prophet to tell the people how to get closer to Allah. Then you come and you develop and you add on and you mix your own things with this to worship Allah subhanahu wa ta'ala in a way that Allah subhanahu wa ta'ala didn't send down. مَا أَنزَلَ اللَّهُ بِهَا مِن سُلْطَانٍ. And to do things that the Prophet sallallahu alayhi wa sallam didn't come with. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to protect us and keep us guided. Ameen. متاسفانه چونین آدم‌ها هستند چونین حرکت‌ها هستند با اون نگاه نکرده که زمانه خیلی هم ترقی افتاده و دین ما دین اسلام خیلی هم دینی با زمان موافقه مطابقه و لوگیچسکی دینه. بعضی آدم‌ها میگن که در دینی مقصد دین در لوگیکا نیسته. لوگیکا هسته. ما ایرا دکازات کردگیم ویدیوش هسته در کانالی ما چگونه ما فهموندگیم لوگیکا بودنش در دین. لیکن بازم بو آدمای پیدا میشوند که حتی از همین دینانو باید کارایی میکنن با مثل رمزی اوریک ریش زیارت کنین گفته که پیرون میشه. امیرالمومنین میفرمان من اگه بخوام خدا میخواد. نحن اذا شئنا شاء الله و اذا کرهنا کره الله. ما اگر خواستیم خدا هم قطعا میخواد، اگر نخواستیم خدا هم نمیخواد. امیرالمومنین قانونگذار عالم خلقته. یعنی اگر بخواد امری صادر بشود تو دستگاه ولایت خدا که جناب موسی بن عمران شما نبی ما باش رسول ما باش، کی این دستور رو صادر میکنه؟ امیرالمومنین علیه السلام. بدون امیرالمومنین دعا نمیشود به خدا قسم. دنبال چی میخوای بگردی؟ ول معطله. حالا هی هم آویزون شو، هی هم التماس کن، هی هم زجه بزن، زار بزن، گریه بکن. بدون امیرالمومنین سر سوزن دعای تو بالا. دفشه صدقه ویدیوی محمد شریپوف کنه تا خر Kino play, usmadan boy, taxi dano pe choninin
ҳиндустон дар як кор ҳамеша фаъол аст. не дар филму санъаткоришон не, дар одаморо ҳайрон кардан ба расму оиншону ба корҳоишон ки мекунанд. И чияи вайш либосҳои чирка тазим кардаеса иш боша дар замини ҷарҷарак рафтааст. ҳолати дигаре ки чӣ гуна мо таъсир метавонем расонда дар кӯдако ва чӣ хеле ки ман дар як видеои дига гуфтагӣ будам, чӣ коре ки мо мекунем, кӯдак дида копировать мекунад, чунки мозгу ба мисли як флишкартаи холияи марҳамат. А так и кӯдак метавонист ки кӯдаки нормале калон шавад, лекин мутаассифона Вечное хранение. Гордитесь своим сыном, вы достойного мужчину, воина воспитали. Пожалуйста, возьмите. Поздравляю. астағфирулло. Не, нахандем. яъне ки фарзандаш дар ҷанг мурдагиай табрикш кардест. Поздравляю. Да что ты, черт побери, такое несешь? Замина ман кунем, ман мефуром. ма ҳамихе видеоро мебинем бардоро, инакда як дилим як хунук бишававу бо мегардам, бо мегӯм ки хай дунё калонаи одамо бисёранд. Нахо одам ҳайвони одам ҳамин гуна беақл шава, ҳамин гуна. яъне ки як одам нигоҳ ки ёнбош дорад дар иҷа омада дар пушти суму колаву ҳама чира мондесиян, кӯдакора мондесиян, касалира таъзим кардаесиян, гӯё ки ягон худо боша ё ки паёнбар боша. Ва вид нае ки и касалира нигоҳ надорад, пакеторо ҳуй кардаесай чияй, пакетча уз партсай, хрокоша уз партофтесай то ки бигиранд. Мурдам гушнагида. Просто шитагие. Ма дар ин ҳолатҳо бозам ба ҳамон фикри худам қоил мешавам ки тамоми ҳамин мавҷудоте ки дар рӯи замин ҳастанд, ҳамаш яканд. ҳамаш яка чизе ки зиндаае. Фақат одамизод аз дигарҳо фарқият ёфт ва болотар рафт, забт кард, ҷои худша ишғол кард дар замин ба хотири шуурнокиш, ба хотири ақлаш. Фарқияташ аз дигарҳо дар ҳамин астай. Лекин дар байни ино бо ҳастанд ки аз унда маймун ба ақлтарае. ман дур тамошо кунам ки пасти. چیکارست؟ چی بود من نفهمیدم. پات شاه آخه نمیپرسی اول اوچشه که گوت شتازان نیست با بگیریشه این پات هدی چی که бо механде какой тоқи ба сараш, шатта ба сараш бояд. Касательно армян, вот в простонародье, нация первых, нация, которая впервые привнесла что-то в Иран. А что это было первое? Это театр, это кино, это типография, это опера, это даже пицца.
Пицца, вот итальянское культурное явление, масс-культура, скажем так. Пицца тоже в Иране впервые, как говорится, пиццу тоже принесли армяне впервые в Иран. И в этом плане мы должны считать себя хозяевами Ирана, как бы парадоксально это. Вы случайно не охуели? Пиццайки итальянские и мегаки хамино овардян ба Ирон. Ва ҳам асосгузори пиццаи итальянский будян и армянова ҳам асосгузори Ирон, соҳиби Ирон. Мы должны считать себя хозяевами Ирана, как бы парадоксально это. И дальше. Во аз ҳамада видеои дӯст доштаема тамошо кунед. Яъне ки как будто мастере ҳастае ки норасида одам азда метавона ва дар ҷанги реални файд даъватш мекунад. Тамошо кунед. Созиш кардӣ. Молодец. Бучук. Шайтона. Ман шайтон маъноро бад мебинем да. Яъне ки неста хеле искусствое ки одама норасида ҳамхе кунию бғалта. Кто ты, воин? Ахиллес, сын Пелея. Нихуя, блядь. Ва ино ҳамхе искусстворо пеш мебаранд ва талабоишона ки хе мекунанд меғалта одамои сухтан ҳамашон. ён ки ҳам қаттупой ҳастанд ба ҳамон мисли одамое ки ҷарҷарак мекунанд дар замин внушатшон карда мешавад. Ва дар бои реалӣ бинед ки чӣ хел меч кашад. Таҷҷол маъно шайтон маъноро ҳам бад мебинем. Бучкаш. Мат вышла замуж за сына. И бале бародаро реальния и кор. дар шаҳри Казан зани 53 сола ба шавҳар мебарояд ба фарзанди 22 солаш. Ба фарзандхонаш меган, фарзанди угаӣ меган. Яъне ки приёмниш, короче, я одама ба фарзандӣ гирифтагӣ дар синни 20 солагиш туй мекунад қатиш. Ва бале бардор, ман медонам ки фарзанди реалиш ҳам набошад, лекин ин кор женщина воспитывала парня 8 лет. За это время они сблизились. Настолько, что парень повзрослел, решил пожениться. 8 сол тарбия додагиаша, яъне ки 22, 8, 14, айсини 14 солагиш. Дар давоми ҳамин уже наздик шудан, шуримури репери кардан ва дар ҷа гирифташа. Фаҳмидин ака? Яъне ки пад ин занак барои фарзандхондагӣ нагирифта, парень гирифта худаш дар ҳамон вақт кудака. Бо ҳафтаи дига мешава рубрикаи хабарҳои Падаланский ва дар ин ҳафта боқӣ мондаша видеоҳои ҷолиби дигаи канала интизор шавен. Дар болои экран видеоҳои пешинай ва ссилкаи подписатсия дар канал ва ссилкаи телеграм канали ма будураин обуна шавен. Лайк мондан фаромӯш накунед. Бародар дар видео фикротно дар комментария бинависен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.